салом алейкум. Духтаро созе хубе? Духтаро я ҷо омадагием, як қишлоқ идгардак омадем. Инуш неъмата мебинем, машоаллоҳ, нишонтим ҳоз духтаро то охира видеоро тамошо кунед. Ҳама намуди мевагӣ, тамоми нуш неъмат. Ира би ай пеш нишонтим дарахторо иққа хушрӯ насев зардолу ҳам хе хушрӯ баста. Ира би машоаллоҳ. иҷада иш дарахти хурмо ҳам қабоду ҳавои тоза, боду ҳавои хушрӯ, салқинак. иш сев, ишам севои чӣ меган, пахтасев меган, чӣ меган, ира севои пешбазак. иҷада олуча, иҷа олуча, иш чормағз, иш шафтолуай чӣ ба фикрам ибаст набастагия. Инаи олу, олуи сирхак. Ира би машоаллоҳ. дарахтҳо хам зада айваз бинира. иҷада зардолу, анҷир, гелоси зард, ҳама намуди мевагӣ ҳастай. Машоаллоҳ. Ина иҷа гелоси зард, вале иҷада бо гелоси сирх ҳам ҳаст. Ина ирам хай зардолу, ира бинед ча хушбастагия. Зардолу, иш сев. ира би и хушрук, ира би машоаллоҳ. ира би нишон додум зардолу, зардолуи калон хушрук. ира би чӣ хушрук бастагия ида замино. ира би боғи кияи ҳола, боғи кияй, боғи бобои ҳалим, бачаш писариш ҳалим. ҳол и видеоша мебина бобой соҳиби боғ. инаи чормағз калон, чормағз, и агарот, агароткорӣ. ина иҷада олуча, олуча, иш гелоса, гелос шуҷои тамом шуд. гелос, олуча. ира бинед чӣ хушрӯ. олуча, олуча.